мақомоти Ӯзбекистон контентҳои блогерон ва рӯзноманигоронро назорат мекунад. Туркманистон: фоидае ки аз газ меояд ба куҷо меравад? аз кӯдакон ситонида мешавад. қарзи Тоҷикистон ба 40% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар шудааст. Блогерlarning orasida nizo kelib chiqqan. дар Ӯзбекистон бо қарори ҳукумат фармон дода шуд ки контентҳо ва шарҳҳои дар интернет ҷойдоштаро ки мақомот ғайриқонунӣ мешуморанд, нест карда шаванд. қарори ҳукумат таҳти рақами 807 аз 23 декабр тартиби фиристодани ба соҳибони сомонаҳо, саҳифаҳои сомонаҳо ва мессенҷерҳо, инчунин ба блогерон огоҳнома дар бораи нест кардани маълумоте ки паҳн кардани он дар Ӯзбекистон манъ шудааст, тасдиқ кард. хабар дода шудааст ки дар тӯли 24 соат маркази алоқаи оммавии Оҷонсии иттилоот ва коммуникатсияи оммавӣ назди дастгоҳи президенти Ӯзбекистон расман дар шакли электронӣ ба соҳибони сомонаҳо, блогерҳо дар бораи нест кардани маълумоти ғайриқонунӣ огоҳнома мефиристад. соҳиби манбаи иттилоотӣ ё блогер бояд дар давоми 24 соат аз вақти гирифтани огоҳнома эътиборан маълумоти ғайриқонуниро тоза кунад ва дар ин бора ба марказ хабар диҳад. агар маълумоти ғайриқонунӣ аз ҷониби соҳиби манбаи иттилоотӣ дар муҳлати муайян шуда нест карда нашавад, пас Оҷонсии иттилоот ва коммуникатсияи оммавӣ метавонад ба маъмури шабакаи иҷтимоӣ ё мессенҷере ки дар он маълумоти ғайриқонунӣ ҷойгир шудааст, тамос гирад ё бо даъво барои нест кардани маълумот ба додгоҳ муроҷиат мекунад. иши o'zi aslida juda muhim ish. коршиносон қайд мекунанд ки қонуни нав бешубҳа рӯзноманигорон ва блогнависони мустақилро дар бар мегирад ки минбаъд онҳо қонунӣ маҷбур карда мешаванд маводи интиқодӣ дар бораи режимро хориҷ кунанд. В конечном итоге было бы найдено и решение, как поступить, но диалога нет. фармони нав аллакай бо Роскомнадзори Русия ки василаи сензураи Кремл аст, муқоиса карда шуд ва ба он имкон медиҳад ба ҳама гуна маводҳои барои мақомот мухолифро дар интернет манъ кунад ва ё нест кардани онро талаб кунад. бо ин аз ҷараёни дарози додгоҳӣ барои аниқ кардани мавод ҳамчун ғайриқонунӣ буда беэътибор мегузорад. Она ничего не имеет общего с общественно значимой информацией, с политической или государственной значимостью. И чтобы человек мог через суд хотя бы... дар Туркманистон имсол ҳукумат аз фурӯши гази табиӣ ва маҳсулоти нафту кимиё ба хориҷа беш аз 413 миллиард доллар ба даст овардааст. дар ин бора рӯзи 23 декабр рӯзномаи электронии Юссат Ньюс хабар дод. дар доираи рушди соҳаи нафту гази Туркманистон дар моҳҳои январ-ноябри соли равон ба маблағи беш аз 7.1 миллиард манат, тақрибан 2 миллиард доллар сармоягузорӣ харҷ карда шуд. дар маҷмӯъ 8.7 миллион тонна нафт ва конденсати газ тавлид шудааст. ғайр аз он ҳаҷми истихроҷи гази табиӣ ба 62.3 миллиард метри мукааб расид. тақрибан 31 миллиард метри мукааб сӯзишвории кабуд содир карда шуд. аммо бо вуҷуди ин аксарияти аҳолии кишвар дар камбизоатии шадид зиндагӣ мекунанд. илова бар ин аз норасоии доимии хӯрокворӣ ва маводи ниёзи аввалин ранҷ мекашанд. масалан, рӯзи 21 декабр тақрибан 50 зан дар назди бинои ҳокимият дар шаҳри Марӣ намоиши эътирозӣ ташкил намуданд. хабар медиҳад радиои Азатлик. занон рӯзи 21 декабр дар назди бинои маъмурӣ ҷамъ омаданд. онҳо мехостанд ба мақомоти маҳаллӣ дар бораи қатъ шудани таъминоти нону орд шикоят кунанд. дар айни замон дар мағозаҳои давлатии деҳот 3 қисми нон тақсим карда мешавад, ҳолон ки нони мазкур 6 моҳ қабл бояд тақсим мешуд. сокинони маҳаллӣ бо мақсади хӯрондани фарзандони худ маҷбуранд ки барои нон ба шаҳрҳои дигар сафар бикунанд. инчунин эътирозгарон дар бораи мушкилоти таъмини оби нӯшокӣ хабардор намуданд. сокинони деҳоти бидуни об дар 1 моҳ аз ҳисоби худ ба систернаҳо обсупориш медиҳанд. онҳое ки қобилияти пардохти ҳаққи интиқолдиҳандагонро надоранд, бидуни об мемонанд. қарзи хориҷии Тоҷикистон то моҳи сентябри соли 2020 қариб ба 40% маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ баробар шудааст, дар ҳоле ки дар охири соли 2019 ин нишон дод 36.6% маҷмӯи маҳсулоти дохилиро ташкил мекард.
танҳо дар 9 моҳи соли равон кишвар 369.5 миллион доллар қарз ҷалб кардааст. дар ин бора дар гузориши Бонки ҷаҳонӣ дар бораи Тоҷикистон коҳиши иқтисод дар шароити пандемия гуфта мешавад. азбаски Тоҷикистон ба хавфи баланди дефолти қарзӣ дучор омадааст, ҳама гуна қарзгирии нави беимтиёз қарзи давлатиро боз ҳам устувортар мекунад, гуфта мешавад дар санад. طبق گزارش بانک جهانی تاجیکستان به گروه کشورهای شامل شده است که چند قبل برای بهره بردارنده تشبث کشورهای G20 درباره بازداشتن خدمت قرض مراجعت کردند. یعنی بنابر بحران اقتصادی حکومت تاجیکستان از مؤسسه‌های مالیوی خواهش می‌کند که پرداخت‌ها را یخ بکنند و با این پرداخت قرض‌ها را به دوش نسل آینده واگذارند. و وابسته به پتانسیل انتلکتوالی قرض‌های خارجی مقامات تاجیکستان باعث انتقاد زیاد در بین کارشناسان و اهالی کشور می‌شوند. از یک سوی عملیات‌های ریبا از روی دین مبین اسلام گناهی عظیم حسابیده می‌شود که در کشور مردم به آن رعایت می‌کنند. و علاوه بر این قرض‌ها یکی از واسطه معمول‌ترین حکمرانی مستملکوی از جانب دولت‌های ابرقدرت به حساب می‌رود. یادداشت می‌کنیم که در سال 2011 رژیم رحمان الکی به چین 1% قلمروی تاجیکستان بیش از 1000 متر مربع زمین پامیر شرقی را انتقال نمود. قسم دیگری قلمرو نیز ماه اکتبر سال 2020 انتقال داده شد و انتقال کان‌های طلایی برای کار کرد نمودن الکی به یک چیزی معمولی تبدیل یافته است. تقریبا همه شرکت‌هایی که ثروت‌های زیرزمینی تاجیکستان را از خود می‌کنند شرکت‌های چینی می‌باشند. از این 7 کارخانه‌ای که ما کلونی که ما نامبر کردیم